салом алайкум дӯстои азиз. Курси имрӯза аз Сбербанк ба картаи душанбеситӣ сум равон кунӣ 134 сомону 50 дирҳам мегзарад. Орион бон 1000 рубл 134 сомону 90 дирҳам, $100 1065 сомон. Исхата 1000 рубл 134 сомону 90 дирҳам. Алиф бан 1000 рубл 134 сомону 90 дирҳам, $100 1065 сомон. Спитамент бан 1000 рубл 134 сомону 90 дирҳам. Амонат бан 1000 рубл 134 сомону 90 дирҳам, $100 1055 сомон, 100 евро 1220 сомон. Коммерс бон 1000 рубл 130 сомон. бародарои азиз, раҳмати калон барои дастгиритон. мо ҳам ҳаракат мекунем ки беҳтарин видеоро пешкаш. Барои ҳамин бародаро моро дастгирӣ кардан, ҳатман дар канал обуна шавед, лайк монед ва фикротона ҳам нависед. фикрҳои шумо ва боиси пешрафти кори мо мешавад. Мо ҳам ҳаракат карда боз ҳам беҳтарин видеоро пешкаш шумо мегардонем.